сардори хадамоти гумруки назди ҳукумати тоҷикистон хуршед каримзода имрӯз дар нишасти матбуотӣ ниҳодаш гуфт, эродҳои президенти кишвар дар хусуси фаъолияти Шаҳбоз Раҷабзода барояш ғайричашмдош буд ва худи ҳамон рӯз аз пайи ислоҳаш шуда Раҷабзодаро аз мақом барканор кардааст. Он камбудиҳое ки ҳангоми вохӯрии роҳбари давлат бо намояндагони бо кормандони бугем соҳаҳои молия, андоз, гумрук эрод гирифта шуда буданд. Рости гап дар ин вохӯрӣ ин эродҳо барои худи манам ғайри чашмдош буд, зеро ки ман инкор намекунам дар фаъолияти мақомоти гумрук камбудиҳои ҷиддӣ дида мешаванд ва албатта он эродҳое ки роҳбари давлат гирифтанд дар натиҷаи корҳои ба анҷом расондаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ албатта ҳаст ва ҳар як камбудие ки ҳаст албатта мо пайи ислоҳи он сари вақт шудем. Раҷабзода Шаҳбоз худи ҳамон рӯз аз мақомот озод гардид. хуршед каримзода гуфт, эроди асосии президент ба масъалаи ба тиҷорат машғул нашудани хизматчии давлатӣ ва сафарҳои зиёди Шаҳбоз Раҷабзода ба хориҷи кишвар рабт дошт. Дар пайи интиқоди президенти кишвар, раёсати амнияти дохилии хадамоти гумрук барои сари вақт ошкор накардани камбудиҳо дар фаъолияти Шаҳбоз Раҷабзода пурра барҳам дода шуд. эроди асосие ки роҳбари давлат гирифтанд, ин вобаста ба ҳамон кажне шумо медонед ки хизматчии давлатӣ бояд ба тиҷорат машғул набошад, ба хориҷа сафар кардани ҳамон Раҷабзода Шаҳбоз буд. 4 маротиба ба ӯ иҷозати сафар ба хориҷи кишвар дода шудааст. Бинобар сабаби бемории модар барои роҳбаладӣ намудан, инчунин ба садама дучор шудани худи ӯ ва шикастани дасташ, бо ҳамин сабабҳо 4 маротиба сафари хориҷа, лекин баъдтар маълум шудааст аз тарафи бугем мақомотҳои дахлдор ки вай сафараш бештар будааст. ёдовар мешавем ки Шаҳбоз Раҷабзода ҳамакнун сардори собиқи терминали рақами 1 шаҳри Душанбе рӯзи 10 майи соли равон дар вохӯрӣ бо намояндагони соҳаҳои бонку молия, гумруку андоз аз ҷониби президенти Тоҷикистон Эмомали Раҳмон шадидан интиқод гардид. Раҷабзода ба хилофкорӣ аз ҷумла ба хариди чанд хонаву мошин ва сафарҳои зиёди хориҷӣ муттаҳам шуда буд.